Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. салому алейкум тамошобиёни муҳтарам, мухлисони ашадии футбол. нашри навбатии барномаи футбол ай канали GoalTJ пешкаши шумо мекунем. ай сабабе ки сиёвуш имрӯз нест ва дар варзоб ай маҷбур шудем ки барномаи ӯра худам пешкаши шумо кунам. трансферне жара ё ки бозори трансферӣ дар ҷӯшу хурӯшай ва командаҳо яду ҳафтаи дигаи мондагӣ ба фикрам харидории конкретна мекунанд. дар бозори трансферӣ не только Реал Мадрид ки Атлетико Мадрид хичона нишон дестиянд, не ки инами я ҳафтаи охир командаҳои АПЛ ам хичона беҳад хушрӯ нишон дестиянд. яке аз онҳо Арсенал ки аниқ эълон кард ки нападаиши Лила Пепера ки Мбаппе, нови Мбаппе меган, яхе нови Пеле меган, ба нархи 72 миллион ба тариқи рассрочка, яъне рассрочка чӣ хеле бигем ба шумо кредит бачо ай банк кредит гирифтаген ба ягон муҳлате пули ҳамаи пулша бад метиҳад. дуюм Фрэнк Лэмпард баъди таъин шудани главни тренери Челси ӯ 1-2 ҳафта кати бозингарро кор кардан эълон кард ки Бакайоко ва Дринкоутер ба ӯ лозим нестанд. ба ҳар ҳоле ки Челси дар трансферни банк қарор дорад, вале Бакайоко кати Дринкоутер метавонанд худсарона ё ин ки ба хоҳиши худ дастара тарк кунанд. Эвертон Ювентуса дар ҳолати нохуб монд. Эвертон маҷбур кард Ювентуса ки Моизе Кина ба ӯ буфрӯша. бозингар бо аммо одамое ки ай Эвертон дар хариду фурӯш саркор доранд чӣ хеле дар алоқа биромада, чӣ контрактеро ба миён оварда, чӣ масъалаеро ба миён оварда розигии Ювентуса гирифтанд. Ювентус танҳо дар як ҳолат метавонад Моизе Кина сар натиҳад. дар кадом ҳолат? дар ҳолате ки пула 2 баробар дар Моизе Кин аплачивад мекунад. эмиу бозингари 26-солаи Сербию ё ин ки бозингари дастаи Латсиора Сергей Малинкович-Савича уговорит карда ба эмиу даъват кард. бозингар ба контракти 5-солаву оилики 6 миллион евро контракт баст. нархи гузариш то ҳозир дар СМИ яъне сомонаҳои интернетӣ номаълум мемонад. Ювентус баъди айдаст додани бозингари нападаиши Йоши Хича Моизе Кина ки ҳоли аниқ нест, не ки 90-10 меган ки Моизе Кин аниқ Ювентуса тарк мекуна, ӯ ба Эвертон мерава. баъди айдаст додани нападаиши Йоши Хича Интера пеш кард Лукаку кати Манчестер Юнайтед нашуд Лукаку контракт кард. контракт чӣ хеле ки хабар мерасонад Daily Mail шояд обмен шава Ювентус кати Манчестер Юнайтед, яъне Манчестер Юнайтед Лукакуро бо Дибала обмен кунанд. Дибала Манчестер Юнайтед шояд ояд, Лукаку ба Ювентус гузара. хай мебинем и чӣ фоида метавад ба ҳар ду тараф. Рибери 36-сола карьераша имсол буд намекуна. Айнтрахт ба ӯ 1-сола контракт пешниҳод кардестай. хотиррасон мекунем ки Айнтрахт дар группавои этапи Лига Европа иштирок мекуна ва шояд Рибериро мо дар имсол дар Лига Чемпионов нею дар Лига Европа бибинем. ва шояд ай ҳама трансфери калонтарини ҳамин ҳафта ки ва громкитарин известнитарин шавад дар ҳамин ҳафта харидории Малком аз тарафи Зенит аз Барселона. нархи гузариши Малком ба Зенит 40 миллион евро ва хеле ки Daily Mail сообщад мекуна ё хабар мерасона шояд гузариши Малком ба Зенит арзонтар биғалта дар Зенит, яъне 36 миллиону плюс ягон бонусо. оилики Малком дар Зенит дар ҳолати гузариш 6.5 миллион евроро ташкил мекуна. ба ҳамин тамом бачаҳако бо мо бошед ва ай ҳама хабарҳои нави футбол ва варзиши рӯи ҷаҳон хабардор бошед. то боздид. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.